Ассалому алейкум дӯстон азизон, ҳамдиёрони азиз. Шумо аз мо хоҳиш кардем ки тарзи дурусти истифодаи системаи ҷустори додаҳоро барои шумо пешниҳод кунем ва ин аст ки ман барои шумо як навори мухтасарро пешниҳод мекунам. Агар шумо бо воситаи браузери Google ё ин ки Яндекс ё ин ки Firefox, Internet Explorer истифода мебаред, барои дархости шумо барои додаҳоро ёфтан додаҳо пешниҳод кунед. Хати тоҷикӣ надошта бошен, бо хати русӣ метавонед пешниҳод кунед ва ин аст ки якум дар бораш ва камтар дар бораи системаи ҷустори додаҳо аст. Мекушоем равзанаро. Ин равзанаи асосии ин системаи ҷусторӣ мебошад ки дар асоси се консепсия, яъне ҳифзи пиряхҳо ва баъдан иқтисоди сабз ва иқтисоди рақамӣ таъсис шудааст. Дар системаи Яндекс шумо метавонед ин гуна додаҳоро биёвен ки дар саҳифаи асосиш аст ва оидаш камтар мухтасарин маълумотҳо ҳастанд. Метавонед маълумотҳоро бинед ва ин аст кушода мешавад ин сомона, ин равзана ва дар ин ҷо ба дурустӣ ҳар чие ки мехоҳед дархост мекунед. Аз сомонаи илмӣ, сомонаи варзишӣ ё ин ки ҳар маводеро ки шумо ҷустуҷӯ мекунед, кофтуков мекунед, албатта мо бояд бо воситаи системои яъне миллии худмон кофтуков кунем, то ин ки маълумот сараввал ғанӣ мешавад ва баъдан муҳимтараш ҳифз мешавад, дар амн аст. Назар ба онҳое ки мо бо системаҳои ҷустории бегона саркор мекунем ки на амн дора иттилооти мо ва на ҳифз мешавад. Ва баъдан ҳар чие ки мехоҳед бо 49 забони мухталиф омода аст ва шумо метавонед тафтиш кунед. Албатта мо бартарӣ додем барои забони давлати худмон, яъне хати имрӯзаи мо ва баъдан хати ниёконамон, яъне бо форсӣ метавонем маълумот бигӯем ки зиёда аз 6 миллион маълумоти муфид ҷойгир аст ва рафтем як-ду маълумот мекунем ва баъдан қиёс мекунем. Яъне хариди хонаҳо. Масалан, ҳар касе мехоҳад ки як чӣ бикунад. Бибинед он чандин намуд яъне пешниҳодҳо кард барои шумо. Метавонед ин пешниҳодҳоро бинед. Ин сомонаҳое ҳастанд ки дар он ҷо ҳар чи ҳаст. Ва баъдан шумо метавонед бинед агар донишҷӯ ҳастен, толибилм ҳастен, корҳои илмӣ, яъне ҳар рисолаҳои илмӣ аст, корҳои илмӣ аст ки сомонаи онҳоро барои шумо пешниҳод мекунад. Агар ки набошад, дар оянда дида мебароем ва дар оянда мо сомонаҳои махсуси илмие ки дар он рисолаҳои илмӣ, корҳои илмӣ ва тамоми натиҷаҳои илми муосиро ва илми гузаштаро ҷой мекунем. Ва ин буд барои шумо камтар пешниҳодҳо кардем. Ва манзури системаи ҷустории мо он нест ки шумо якбора аз Google, Яндекс ва ғайраҳо шумо даст бикашед. Яъне ин як тарҳи нав аст, як лоиҳаи нав аст ва як консепт, яъне як барномаи наве ҳаст ки барои мо муфид аст. Мо бояд ба дурустӣ истифода барем, то ин ки маълумот комил шавад, маълумот ҳифз шавад ва дар амн бошад билохира. Зеро ки имрӯз мо дидем ки дар геополитика, дар Русияву дар Беларусияву дар дигар давлатҳо, яъне ки ҳамсояи кишвари мо дар Афғонистон чӣ рух дод ва ин эҳтимол дур нест ки мо низ дар онҳо дучор шавем. Бинобар ҳамин мо бояд худмона иттилооти худмона, технологияи худмона, илму донишу фарҳанги худмона комил кунем. Зеро ки имрӯз мо аллакай миллати 10 миллионара гузаштем. Мо бояд ҳадди ақал худмон таъмин карда бутонем, худмона бо ин чизои маъмурӣ, бо чин чизои оддие ки яъне дар мадди аввал меистанд. Ва метавонем аз Google, аз Яндекс, аммо ҳамчо алтернатива бояд ин система ба дурустӣ роҳандозӣ ва коркард шавад. Ва ин буд ки барои шумо ман мухтасар расондум ва онҳое ки мехоҳанд барои худ барои телефонҳое ки бо воситаи Android кор мекунад аз ин ҷо насб шавад, яъне дар бозори иттилоотӣ. Ва барои iOS мо барнома омода кардем, приложение. Ва ин аст браузере ки мо ози инам комил карда истодаем. Як браузери нави замонавӣ таъсис метавонем, то ин ки шумо бароҳат бошед ва истифодаи шумо, вақти шумо, кори шумо як роҳат, як илҳомбахш бошад. Саломату сарбаланд бошед то барномаҳои оянда.